гаштам ба маблағи 10,000 сомонӣ ва дар муддати 1 сол зиёда аз 10 нафар духтаронро ба ин касби аҷдодӣ омӯзон истодам. гулдӯзӣ ин яке аз касбҳои кӯҳнаи қадимаи тоҷикон мебошад ва ман хостам аз ҳамаи ҳунарро барои гулдухторон омӯзам, то ки онҳо аз ҳунари қадимаи тоҷикон, аз ҳунари аҷдодони мо баҳраманд бошанд ва бархурдор бошанд. барои духтан интихоби матоъ хеле муҳим аст. мо бисёртар матои пахтагин ва ресмонҳои абрешимиро интихоб мекунем.